مثال نوبتی 476 درباره تریگونومتری координатҳои як нуқтаро ёбем мегӯяд m-ро дар натиҷаи гардиши нуқтаи P1 таҳти кунҷи 17 p ба вуҷуд меояд ёбем мегӯяд. Ман ин расмро аз дигар савол мондам барои тасвир кардан. Дар инҷо мақсади мо ин нуқта P аст 1,0. Лекин ин савол камтар камбудӣ дорад марказашро таъин накардан. Марказаш куҷо? Яъне ман аз рӯи фаҳмиш марказашро 0,0 мондам ва аз рӯи ҳамон кор кардам. Вақте ки кор кардам ҷавобо ҳамон дуруст омад. Ҳаминро истифода бурдам. Лекин дар савол бояд марказро бояд мегуфтам. Аз кадом марказ сар мешавад? Маркази мо дар ин савол 0 ва 0 аст. Ва аз инҷо мебинем ки P1 x-аш 1, y-аш 0. Биёин ин саволро камтар бо кушод кунем барои нахстар фаҳмидан. Ин давра бо радиуси 1. Чунки мебинем радиуси 1 аст. Координати ин нуқта бошад чӣ мешавад? x-аш 0, y-аш 1. Координати ин нуқта x-аш минус 1, y0 ва координати ин нуқта 0 ва минуси 1. ин давраро мо дар куҷо истифода мебарем? Дар тригонометрия истифода мебарем. Яъне давраи воҳидӣ ҳам мегӯям. Ва нуқтаи P, озу нуқтаи мо P аст, дар 1 ва 0 ҳаракат мекунад 17p. 17p чӣ буд? Чӣ хеле ки мо медонем 17p яъне як давра 2p мебошад, ё ин ки бо ҷиди градус калзанем 360 градус. Мо дар инҷо 17p дорем. Яъне 8 маротиба зарби 2p бинем 16p мешавад. 8 маротиба як давр мезанад гирди ҳамин доира. Баъд боз 17p мегӯяд, яъне боз ним давра раҳ мегирад барои 17p шудан. Ним давра бо раҳ мегирад. Яъне аз инҷо сар мекунад як 2p мегардад, 4p мегардад, 6p мегардад, ҳамин хел меравад то 16p. Баъди вақти 16p ҳаминҷо омадан, боз 1p ба инҷо мебиёяд. Яъне ба нуқтаи m, m мо дар ин савол нест, m дар инҷо аст. Ба нуқтаи -1 ва 0 мебиёяд ва ҷавоби мо А мешавад.